дар партави иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат ва бо мақсади таҳкими корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати истифодаи босамар, оқилона ва сарфакоронаи нерӯи барқ, прокуратураи ноҳияи Вахш фаъолияти худро тақвият бахшида, силсилаи мулоқоту чорабиниҳои мақсаднокро дар ин самт ба роҳ мондааст. бо ин мақсад гурӯҳҳои кории мақомоти прокуратура ба ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳоти ноҳия, маҳаллаҳо ва минтақаҳои аҳолинишин сафарбар гардида бо сокинон, фаъолони маҳаллӣ, намояндагони касбу кори гуногун ва кормандони сохторҳои дахлдор суҳбату вохӯриҳои фаҳмондадиҳӣ баргузор намуданд. ин вохӯриҳо бо ҳадафи баланд бардоштани маърифати аҳолӣ дар бораи дуруст истифодабарии қувваи барқ, роҳ надодан ба истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, пешгирии талафот ва эҳтиёткорӣ ҳангоми истифодаи таҷҳизоти барқӣ роҳандозӣ шудааст. зимни суҳбатҳо масъулин таъкид намуданд, ки истифодаи нодуруст ва худсаронаи нерӯи барқ, пайвастшавӣ ба хатҳои барқӣ беогоҳӣ, ба истифода гирифтани таҷҳизоти фарсуда ё ғайристандартӣ ва сарбории зиёдатӣ ба шабакаҳои барқ метавонад боиси қатъ гардидани қувваи барқ, садамаҳои техникӣ ва эҳтимоли ба миён омадани ҳолатҳои сӯхтор гардад. бо ишора ба ин мушкилот, кормандони мақомоти прокуратура аҳолиро ба муносибати масъулона, назорати мунтазами асбобҳои барқӣ ва риояи меъёрҳои бехатарӣ ҳангоми истифодаи қувваи барқ даъват намуданд. мутахассисони соҳаи шабакаҳои барқ дар рафти мулоқотҳо тартиби дурусти ба истифода қабул намудани асбобҳои барқӣ, зарурати назорати ҳолати симкашӣ, роҳҳои пешгирии гармшавии зиёдатӣ, тарзи дурусти ҷойгиркунии таҷҳизот, риояи фосилаҳои бехатарӣ ва истифодаи таҷҳизоти камасрафро шарҳ доданд. ҳамчунин ба сокинон фаҳмонда шуд, ки хомӯш кардани асбобҳои нолозим, истифодаи равшании камасраф, тоза нигоҳ доштани ноқилҳо ва тафтиш кардани ҳолати симчӯбҳо метавонад ба коҳиши сарборӣ дар шабакаҳои барқӣ ва таъмини фаъолияти устувори онҳо мусоидат кунад. дар рафти баргузории вохӯриҳо иброз гардид, ки таҳлилҳои прокурорӣ нишон медиҳанд, новобаста аз баргузории суҳбату вохӯриҳо ва корҳои фаҳмондадиҳӣ дар баъзе аз маҳаллаҳо мушоҳида мегардад, ки бархе шаҳрвандон ҳанӯз ҳам таҷҳизоти кӯҳна, ноқилҳои фарсуда ва васоили худсохтро истифода мебаранд, ки ин метавонад сабаби асосии сарборӣ, кӯтоҳшавӣ ва қатъ гардидани таъминоти барқ гардад. бо ин мақсад масъулин ба сокинон тавсия доданд, ки асбобу таҷҳизот ва ноқилҳои кӯҳнаро саривақт иваз намоянд, барои насб кардани таҷҳизоти барқӣ хизматрасонии мутахассисонро талаб кунанд ва аз таҷрибаҳои худсарона, ки боиси вайроншавии шабакаҳои барқ мегарданд, худдорӣ намоянд. инчунин таъкид карда шуд, ки ҳар як хонадор бояд ҳадди ақал дар як сол як маротиба ҳолати умумии ноқилҳои дохили манзилашро санҷад, то аз хатарҳои эҳтимолӣ пешгирӣ шавад. сокинон дар ҷараёни вохӯрӣ масъалаҳои гуногун, аз ҷумла роҳҳои кам кардани сарфаи қувваи барқро ба миён гузошта, аз кормандони прокуратура тавзеҳоти муфассал ва тавсияҳои амалӣ гирифтанд. иброз гардид, ки истифодаи таҷҳизотҳои камасраф, назорати ҳаррӯзаи ҳолати асбобҳо ва муносибати эҳтиёткорона бо қувваи барқ метавонад ба кам шудани хароҷот ва истифодаи самараноки нерӯи барқ мусоидат намояд. дар фарҷоми вохӯриҳо масъулин таъкид намуданд, ки ҳар як истифодабаранда бояд ба нерӯи барқ бо эҳтиром ва масъулият муносибат намояд, зеро риояи меъёрҳои бехатарӣ ва сарфакорӣ на танҳо ба манфиати шахсӣ, балки ба манфиати тамоми ҷомеа равона шудааст.